ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Шаҳбур, пеши мактабда қарор дорад. мактаб, масҷид, беморхона дар наздикии ҳамин хона аст, ки дӯстон 7 дар хонаи проекти замонави духтага, ки сотиқша нагуфта, яъне ки аз 10 сотиқ ба фикрон ҳастай. аз худашон мепурсем. дар дуруни хона чӣ хел дестем, калидорам, кухняам, банияшам кадаги аста, гирди хона пол ниход маҳкам, хона коробка, яъне ки сохтмонаш нопур аста, гирди хона бо семиблокати маҳкама. дӯстон азиз, рошона фурӯхта дар инҷа обсвеча нархаш 150 000 сомония, ки бо савдо ва муомилаи хубам мекунем, мега соҳибшон. рақамҳои расияшон аста, дар ин рақамҳо ватсап дорам пайваст кардага ва рақамҳои Тоҷикистоншонам кор мекунад. кадомтон агар ягон савол дорен, агар хариданӣ бошен, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва бештар маълумот чагирем. проектҳои нав 7 дар хона, сотиқшам хелай нагуфтиян, аз худашон мегиред. марҳамат. шумо дошта бошед, агар ҳамхали хонаҳои фурӯшиё, ки замин, квартира, дар номераи имо ба ҳисаб партиҳои мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ба ҳисабтон падлиста кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Шамбарӣ. замин 5 сотиқ замини холӣ аст, ки якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда шинондагианд. дар инҷа одамо уже зиндагӣ кардастанд. обсвечам аст, мега срочно фурӯхта мешавад, мега нархаш 35 000 сомония. мега мошин мехарад, мега замина ба ҳам хотир фурӯхтаст. агар ки шумо мошин дошта бошед, мошин катя, мега алиш мешавад, мега соҳибшон. дӯстоне ки ҳамхел замин пристабдан аз шаҳри Ҳисор, ина вариантҳои хуб, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пураша аз соҳиби ҳамин замин гиред. рақамҳошон дар поёни видео. марҳамат, занг занед, бештар маълумотша худатон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомеӣ. дӯстоне ки аз Абдураҳмони Ҷомеӣ бисёр вақт хона мепурсанд, дар ин ашмода хонае ки пешниҳод шид дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеӣ қарор дар деҳаи Якатут. заминаш 7 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардаги тайёра, ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам отделни ҳастай. чанд намуд дарахтони мевадиҳанда, хонаҳош саради ремонт, чойлоби ангур, яъне ки 100% тайёра. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам бо отделни дорад, бо якта ҷои мошинмониам ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, ки боз арзон ва муомила мешавад, мега соҳибшон. яъне ки суратош хаем дудона сурат де, хай бо кадомтон агар харидари нек бошен, хоҳем ба шумо суратҳои нав гирифта роӣ мекунанд. вариантҳои алиши ягон чӣ гуфтагӣ нест, то қассу фақат яъне ки кадоми харидор, яъне қай муомилаи хубам мекунад. дар инҷа обсвет аста, ҷош нағза мега, наздикӣ шуда масҷид, ҳамхел мактабам ҳастай. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, бештар маълумотша аз соҳиби хона гирен. шумо агар ҳамхел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, мошин, барои фурӯхтан, барои реклама, метавонед ки дар номераи имо ба ҳисаб роя кунед. маълумотша қатъи суратош мо дар видеои оянда дар фурӯш, яъне ки дар реклама мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол. заминаш 7 сотиқ замин дорад, ки дӯстон 3 дар хона кардаги тайёра, ки бо шароитҳои заминави ремонти нав кадагиае. хона мега ҳамаи шароитҳои зиндагиша мега овардан мондаги аст. дӯстони азиз, 3 дар хона ремонтуш нав, тёпли пол, яъне ки отоплени гузарондагия мега, дар пеши хона мега яъне ки ҷуборчаи об аст, оби менӯшидани мегзара, мега соҳибшон. гирди хона полни маҳкам аст, шифонер, яъне ки отделна аловхона, дегдонхона, ҳамхел чизам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, ки боз арзонам ва муомилаи хубам мекунад, мега соҳибшон. дӯстоне ки бисёр вақт аз шаҳри Ваҳдат ҳамхел хонаҳо мепурсанд, вариантҳои хуб, ки нархшам қимат нест, бо ҳамаш таъинболӣ, ки тайёраи омодаи 7 сотиқ замин дорад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат карда бештар маълумот пураша аз ҳамин ака гиред. марҳамат.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Шомансур пеши аэропорт гуфтагӣ аст. хай бо бештар маълумот шуда мегиред аэропорт амихел маълумот аст. хона якхона агар дӯстони азиз як хонага квартира дар 4 ошина қарор дорад 30 квадрати метр. об светаш ҳастай ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер мебел ва пардаҳои нав трезаҳои пластикии навам часпондагӣ аст ки ремонти беҳтарин дорад. кухни гарнитур кресла диван шифонер амихел чизо ҳаст. обшим хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш яъне ки омода ва тайёр аст. агар ки ба шумо ҳамин варианташ омода бошад агар лозим бошад бо дигар маълумотша худтон мегиред. нархаш 260 000 сомония ки боз савдо ҳам мекунед мега квартира ҳуҷҷатош 100% омода. рақамошона дар поини видео дӯстон мондагӣ ҳастем. агар шумо омода ки маъқул карда бошед занг зада бештар маълумотша гиред. метавонед ки дар ҳамин видеонавари мо лайкотон намонед ва поделиса кунед чи хонае ки ба шумо лозима нависед албатта пешкаштон мекунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар повороти Ленинград гуфтагӣ аст. соҳибшон як 500 метр болотар пеши духтурхона хай бо дигар маълумот чам мегиред. хонаи заминӣ аст ки заминаш 3 сотиқ замин ай 5 дар хона кардагӣ аст бо вереминка ам дорад. дар вереминкаш мешавад ки зиндагӣ кунед. хонаҳои ипарагиёш коробка аст шукаторош кардагӣ аст не ки корборуш мондагӣ аст дар треза ранг бор амихел корош ҳаст. гирди хона маҳкам аст рӯи ҳавлӣ стяжка кардагӣ аст ва ошхона ҳоҷатхона ҳамомшам отдельни дорад. срочна сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯш намуда нархаш 180 000 сомония ки боз арзон ва муомила меша мега соҳибшон ҷои нағза обсвешам ҳаст. проектҳои нави замонавӣ як ранг бор мекунед. хонаи зур мешавад ки ҷои нағза гирдаш маҳкам рӯи ҳавлишам ранги дачабори тайёр кардагӣ аст ва газон коридагӣ. маълумот дӯстони азиз рақамошон дар поини видео аст. метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтагии соҳибшон аниқтар маълумотша ба мо пешниҳод кардагӣ нестанд аз худашон мепурсед. фақат райони Фирдавсӣ гуфтагиан тамом. духонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад 55 квадрати метр ки дар онаш калонаи ҳардуш об свет гузаронагӣ ҳастанд. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер ванна ҳамаш ҳаст ки бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст. мебелам дорад ва устал барои ҷои чойхӯрӣ яъне ки шифонери калон ремонтчам ремонти соза барои зинда кардан 100% мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунем мегӯяд дар назди квартира одамоне ки хайдор бошанд яъне ки арзони хубам мешавад. рақамошон дар поини видео мондагием ки метавонед занг зада аз худашон дигар маълумоти пурраша пурсед. дӯстони азиз хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавари моро поделиса кунед. меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар пеши горсвет гуфтагии соҳибшон пеши горсвет. заминаш 12 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ ки хона коробка аст. ошхона ҳоҷатхонашам отдельни аст ва як тадига оғилам дорад барои ҷои гов мол нигоҳ кардан. гирди хона полни худ маҳкам аст. об свет дорад мега об ба ҳаминҷа мегузарад яъне ки хона коробка аст. хай бо дигар маълумотҳои пурра аз худашон. нархаш 275 000 сомония ки боз арзон ва муомила мекунем мега ҳуҷҷатҳои хона 100% яъне ки ба дили худтон хонаи нав карда мегирен. агар ки хоҳен дар ҳамин временкашам мега зиндаӣ кардан мешавад яъне ки свечам ҳаста мисол фақат камтар ранг борша мекунед дар трезаҳош часпондагӣ ай даврӯзаи нав часпондага пеши горсвет ҷои нағза мега хайбо намедонам. агар ки ба шумо маъқул бошад рақамошон дар поини видео аста метавонед занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳибаш гиред. шумо агар ҳам хариди хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин квартира дар номери имо ватсап партон дар видео оянда фурӯшта мемонед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленинский район наздики бозор дамега соҳибшон доми советский ай як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 25 квадрати метр ай об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз ванна ҳама хел чизо ҳастай. хона ремонти нағза барои зинда кардан 100% мешавад. диван кресла яъне ки устоли чойхӯрӣ ҳама хел чизо дорад. люстр ва абои нав часпондагӣ ҳастай. шифонер ҳама хел чизо ҳам дошта. хай бо
иша аз худашон мепурсад ки чора қатишон метия наметия нагуфтиян не ки ҳамаи шароитош муҳайё мега соҳибшон. нархаш 150,000 сомония ки боз арзон мешава мега соҳибшон якхонага квартира. дӯстоне ки аз замин хел ноҳияи рӯда ки аз Ленский район квартираҳои арзон пурсида буданд, ина шумо дар вариантҳои хуб бо ҳамирам аз 150,000 сомонӣ бо савдо мекунем мега арзон мекунам. варианти хуба метавонед ки ҳамин квартира рафта аз пеш бинед ва савдо карда гирен. вариантҳои хуба марҳама. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ доми Султони Кабир. як хонага квартира аст ки дар чорум ошиёнааш қарор дорад 30 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшо отдельни аст, средний ремонт дорад, абои зодагӣ аст. хай Султони Кабир ҷои нағз дар дӯстони азиз, худтон чӣ хеле ки медонен, хай бо дигар маълумотшо мега як хонага квартира 30 квадрати метр. ванна, ҳоҷатхона отдельни ҳам хел термис дорад, оби гарми хунук, отопление дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки савдо ва муомила мекунем мега дар назди квартира. фақат одамони харидор бошанд, сум дар кора мега квартира дар фурӯш мондиам. рақамошон дӯстони дар поёни видео мемонем. агар ки ба шумо маъқул бошад метавонед ки муроҷиат карда ва маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. фақат хоҳиш карда ки одамони харидор занг зананд ки мисол ака коргар будем вақт мисол надорем мега фақат одамони харидор да. марҳамат, дигар маълумотшо худтон гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Гулбута пушти корвон мешавад, яъне ки бари корвон пеши масҷид. ҷои беҳтарин дар мега соҳибшон, яъне ки ҷои хонаҳои зурае. заминаш 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшо отдельни аст ва ванна, кондитсионер, термис ҳамин хел чизошам оварда мондагӣ аст. хона беҳтарин ремонти замонавӣ кардагӣ мега. хона рӯи ҳавали полни худ бетон кафел задагӣ аст, гирди хона маҳкам, проектҳои замонавӣ, яъне ки хонаи мустаҳкам ва сохтмони мисол сифати баланд кардем мега омода кардем соҳибшон. обсвети шаҳрӣ аст бе ягон камудӣ. нархаш 355,000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. дӯстоне ки ҳамхари хонаҳои соз пурсида буданд аз шаҳри Душанбе, ина вариантҳои худ пеши масҷид абда ҷои нағзай, яъне ки пеши масҷид ҷои созай хонааш. рақамошон дар поёни видео аст, муомила мекунем мега аз 355. марҳамат, занг зад бештар маълумотшо аз соҳиби хона худтон гирен. шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, мошин, метавонед ки маълумотоша қатъии суратош дар номери имо ватсап рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем, яъне ки фурӯшда мемонем. дӯстони ин буд ки хонаҳои фурӯшӣ ба мо равон карданд, мо пешкаши шумо кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.